ассалому алайкум бонувон ва хоҳарони азиз. Касоне ки дар хона нишастаед ва бекоред ва мехоҳед ки соҳиби маошҳои баланд шавед, ба командаи Faberlic либостивии мо ҳамроҳ шавед. хоҳишмандоне ки бо мо ҳамроҳ мешаванд ва ҳамкорӣ мекунанд, кафолат дода мешавад ки рекламаи онҳо тариқи канали либостивӣ бепул намоиш дода мешавад. ва касоне ки бо мо ҳамкорӣ мекунанд, ёрии бениҳоят хуб расонида метавонем. барои ҳамин шумо вақти худро нагузаронида ба мо дар тамос шавед ва мо ҳамаи корро ба шумо мефаҳмонем. бо касе ки ина раи барфда раҳ мегарда, ина бо пай патинкашам задагиай Balenciaga. Анаи сурати снегурочка худаш мондагиай. Ина шапка дора снегурочка, мишкача снегурочка. Ина дута ҳастай да расидка дорем, нази? 5 та 6 та расидка дорам. Размершон чанд то чанд апа? Без размер яъни ёк стандарта. Сери дора, тём кабути осмони дора. Малошим дора, тёмна коричневый дора. Ина ми че чизе ки ози апам гуфтеста мега 7 8 та расидка. Ё ҷои оптовия. Нарх ё 200 сомон. Ина касе ки успед мекуна мегира. Пока ҳами чизо ҳастанд. Я гап зана мо ҳами чизо шумода даставка мекунем. Ё капшон дора, капшонаш яъни капшоншам ҳамаш хойдавия. Айнай ғалтид. Капшонам дорад, хойдави кадаги. Имат поёншам нишон бутум. Ина начосаш ҳама полни начос дорад. То таҳра ҳама начоса. шумо фақат ами бутонед тестарак чикне ки ҷои аптовия сразу тамом меша. Нақш 200 сомон. Инаи светошам будааста. Ина светое ки ҳозир бу парто светошам нишон бута. Ина светое ки ина нигоҳ кунед. То чӣ светое зур чӣ ба намекунӣ кашонам хеле ра ки ина бибина. Ина якча кашон мекунӣ мега апам мисоли хубай. Мисол касе ки бо безнали чи ам бигам меташ. Ина расветкошум, ина расветкошум. Ё стандарта то 54 пуша метавонад ёра бигиранд. 52 54 то 52 пуша. Инош бо ҳаста. Ина ҳамаи расветкоша. ҳамаш начос дорам. Ҳамаш начос дора, апа? Инаи тораам начос дорана? Ина беначосан. Аммо любой модела бо беначосшам дорам. Ина меорам. ҳам начос дора, ҳам беначос. Чизе ки шумо дидест не? Начос дора, начосошум гарини. Мемайду тар мегирам. ҳамаш начос дора, ҳамаш. Ҳамаи расветкош мебинед, расветкош хеш маъқул шав намоша 10 та 20 кам ҷои арзони шамиҷа будааст. ина чизое мебинед. ё кардиганом дорана? ина чизо кардиган дора. То размери 54 ҳастай. поёнаш мех дора. ина остиношам мех дора. нархаш 250 сомон. Дона нархи дона. Потом хак мен ҷага мезан. Инаиш барои снегурочковай. Барои снегурочко ина пас сомон караги. Мекаси оптом гирай бо оптом рамон мекунем. Недида ҳамаи маркаш ҳастай. То размер 48 то 54. 48 то 54 пуш. метавонед сразу заказ кунед. ман заказ кунам. дастават кунам. ё кардиган меган апа? Кардиган ана? Кардиган меган ё палточа? Кардиган. Ё мехошон оригинал аст. Мехошон оригинал норка. Мехошон оригинали норка. 250 сомон дона шайдуда. Амара метавонед ки шумо гап занед. нима ишам ҳамон хел аввайш айпеш дора. аккурат мекардагия.